додгоҳи олии тоҷикистон ҳукми додгоҳи ноҳияи Сино ва шаҳри Душанберо ки ба як мард ҳаққи зиндагӣ дар хонаи ҳамсари собиқро дода буд, бекор кард. додгоҳи олӣ парвандаро барои бозбинӣ ба додгоҳи ноҳияи Сино баргардонд. Сафар Маҳмадуллоев, сокини 55-солаи ноҳияи Қободиён, аз камтарин мардони тоҷик буд ки додгоҳ ӯро дар манзили ҳамсари собиқаш маскун кард. ӯ 2 моҳи охир дар як ҳуҷраи манзиле дар Душанбе зери як бом бо зани собиқ ва 2 фарзандаш ба сар мебарад. қарори худша, 2 та қарори худша, 3 таи шаҳрия, 1 таи ноҳиявира бекор кунад. ҳоло ӯ аз якбора бекор шудани чанд қарори додгоҳҳо ҳайрон мондааст ва аз қарору таъиноти зидду нақиз розӣ нест ва дар як муроҷиаташ аз чанд ниҳоди давлатӣ, аз ҷумла аз дастгоҳи раиси ҷумҳур, 2 палатаи парлумон ва шаҳрдори Душанбеву раиси додгоҳи олӣ хостааст ба ин мушкили ӯ расидагӣ кунанд. аппарати президент биё, манам фариёд кунам, маям фариёд кунам, бо якта вай шавад, мисол суди олӣ дар судиёи олӣ қатӣ бишинем, мисол ман бо доказат мекунам ки кӯдакам ман калон карагем дар хонаи ман 2 рӯз пеш ай хонаи тоҳфакардаи шайх Муҳаммад, 2 рӯз пеш ай ҳамин мо Қободиён кӯчидем омадем. нигаронии ин мард дар ҳолест ки худи додгоҳи олии тоҷикистон ҳанӯз 15 феврал ба зиндагии ин мард дар манзили ҳамсари собиқаш иҷозат дода буд. радиои озодӣ дар аввали моҳи гузашта зимни шикояти Фаришта Ғаниева, ҳамсари собиқи Маҳмадуллоев, гузориш дода буд ки ин зан аз пайваста ба нафъи шавҳари собиқаш ҳал шудани баҳси додгоҳӣ эътироз дошт ва мегуфт шавҳари пешинаш ҳаққи зиндагӣ дар манзили туҳфашуда ба духтарашро надорад, чун дар лаҳзаҳои вазнин оиларо тарк карда буд. хонаро ба духтари 9-солаи хонадон амири Дубай Шайх Муҳаммад бин Рошид туҳфа кардааст. хона 3 ҳуҷра дорад ва бо қарори додгоҳ яке аз онҳо ба ин мард дода шудааст. Фаришта Ғаниева, ки бо Сафар Маҳмадуллоев 10 сол зиста аз ӯ 2 фарзанд дорад, мегӯяд шавҳараш дар давраи сахти зиндагӣ ва бемории духтараш онҳоро тарк кардаву кӯмаке накард ва ҳаққи зиндагӣ дар ин хонаро надорад. Ғаниева мегӯяд, ҳарчанд тамоми мурофиаҳои додгоҳӣ ба нафъи шавҳари собиқаш анҷом шуд, аммо далелҳои нав дар парванда боиси бекор шудани чанд қарори додгоҳ гардид. баҳс бар сари маскун кардани мард дар хонаи ҳамсари собиқаш аз он шурӯъ шуд ки Фаришта Ғаниева шавҳарашро барои тарки ӯву фарзандаш, ки нуқси модарзодии дил дошт, шикоят карда буд. Маҳмадуллоев баръакси иддаои ҳамсараш мегӯяд, дар рӯзҳои душвор дар паҳлӯи ӯ ва духтари бемораш буда тамоми кӯшишро кард то фарзандаш ҷарроҳии қалб шавад. ягон чи да ман ягон вай надорам. ҳоло ҳам ба гуфтаи ӯ ҳадаф аз маскун шуданаш дар ин манзил аз худ кардани хона не, балки мехоҳад аз кӯдаконаш ҷудо набошад ва дар тарбияи онҳо саҳм гирад. ман барои фарзандон ман хона дараш дар кор нест. агар ки ҳамин хел ториш шавад, агар кӯдакон мана битиянд, ман ягон чи талаб надорам. амино кӯдакон мегирам, хонаҳошонро бигиранд. бекор шудани қарори додгоҳҳо аз сӯи додгоҳи олӣ бори аввал нест ки расонае мешавад, ҳарчанд дар Тоҷикистон додгоҳҳо шохаи севум ва мустақили ҳокимият ба ҳисоб мераванд, аммо шикоят аз кори онҳо ва риоят нашудани адолат зиёд шунида мешавад.